Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монен, дар номерҳои поёмуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Ногуфта намонем дӯстоне ки нафароне ки хонаи фурӯшӣ дар тарафи Аманал, дар тарафи Док, ҳафтум, нуҳум аз ана ҳамин ҷо дошта бошед, хонаи фурӯшӣ бошад, дар номерҳои поёмуда муроҷиат кунед, ҳатман омада реклама мекунем дӯстони азиз. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, 9 километр Аманал, ҷамоати Гулистон, деҳаи Зартепа. Хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин тараф қарор дорад дӯстони азиз. Се роҳ дорад. Аз тарафи Мирзобек ҳам роҳ дорад дӯстон, аз тарафи нуҳумам, аз тарафи дарвозарам роҳ дорад дӯстони азиз ба сӯи хона. хоб то охири видеоро тамошо мекунем, хонаро рафтан мебинем. Як хонае ки дуошона аст бо як хонаи дигар дӯстон, хеле падушка аст, дар як видео аст. То охири видеоро тамошо кунем, нарх навошона алоҳида мемонем. Аз ана ҳамин ҷо таксиёда мешинем дӯстон, 3 сомонӣ то пеши хона 1,5 километр роҳ аст дӯстони азиз. 8 сотиқ замин, дуошона, 5 дар хона, 240 квадрат. Меравем ба сӯи. Хоб дӯстони азиз, ана 1,5 километр аз 9 километр, 1,5 километр роҳ то пеши хона. Ана мошин дидем дӯстон, то ана ҳамунҷо ҳам роҳи асфалт аст. Аз ана ҳамунҷо роҳ мешавад дӯстон, 4 метр ана аз пишти ана бино 4 метр роҳ мешавад дӯстони азиз. Ана асфалт мешавад. 3 блок аст инҷо дӯстон, якта хонаи падушка фирдаган бетон. И хона не, ана ми хона қати ана падушка реклама мешавад дӯстон. Нархошон алоҳида дар ана ҳамин видео тамошо кунен, мемонем. Хоб нигоҳ кунед, падушкара дарвозаш ана ай мобайл мешавад, ранги ана забор аз ана ҳамин мобайл тақсим мешавад, барда дарвоза мешавад дӯстони азиз. Бинои дуошона, обши 5 дар хона. Роста ки медароем, боду ҳаво тоза, об свет доимӣ, хона римон надорад дӯстон, шикатури холӣ аст. Бинора бардоштагиан, ҳамихе маҳкам кардагӣ рафтагиан дӯстони азиз. Нигоҳ кунед, замини ҳамвор аст. У замини дигариш ҳам мебинем ҳамвор аст дӯстон. И мобайл, и дигар бино аст дӯстон, и фурӯшда нест. Ана ҳамун падушка қати ана ҳамин фурӯшт аст. ҳозир даним ана миша ба навор мегирем дӯстони азиз. 5 дар хона, дар якум ошона 2 дар хона, 1 то кухня, 1 то санузел, дар дуюм ошона 3 дар хона, 1 то санузел. Дарвоза гуфтем ки аз ана ҳамин бар мешавад. Поли кирпичи сирх, монолит. ҳозир дар омада аз бар медарем дӯстон, аз пеши бино намедарем, аз бари меҳмонхона. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. хоб сари роҳ да як меҳмонхонаи калон мешавад, квадраташ обши ана ҳамин бино 240 квадрат аст дӯстон. Як подвал дорад, подвали калон 2,5 ба 8. Нигоҳ полни шикатур, свето ҳамаш заводагӣ тайёр аст дӯстони азиз. хоб ана дари главни ана ҳаминҷо мешавад, як балкон дорад, болорам ана меҳе балкон аз ана мехи дари главни нишон медем дӯстон. Аз тарафи дасти чап меҳмонхона дидем, ростаки ҷои кухни аст дӯстони азиз. метавонед хона кунед, метавонед кухни кунед, метавонед кухни алоҳида дар берун. якум хона, дуюм хона хати зал, инаш сеюм хона. Як тириза аз бари бино мешавад, як тириза аз пеши лесница мешавад дӯстони азиз. ана ҳаминҷо лесница мешавад. нигоҳ кунед дӯстони азиз. дуюм ошона роҳаш аз инҷо, ана ҳаминҷо арматурош хамидагӣ, анҷо лесница ба дуюм ошона мешавад. ҳозир баромада дуюм ошонаро ба навор мегирем. хоб дӯстони азиз, ана ба дуюм ошона баромадем. Лесница айни ҳол нест, арматурош мондагӣ, лесницаша мекунем. ростаки биромадем, ана аз тарафи дасти чап балкон мешавад, 3 тиризаи калон, болош чӯб, криша. поли хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. нигоҳ кунед дӯстон, аз дар дуюм ошона 3 дар хона, 1 ванна, туалет, санузел, 1 ҷуда дӯстон.
якум хона медароем дутуриза хонаи спальня аст. Якто аз бари дарвоза бигем, якто аз рӯпарӯи ҳавлӣ. хоб дуюмги хона якто аз сари роҳ мешавад. 3-4 метр гуфтем ки анамҷо дарвоза мешавад, 3-4 метр роҳ мешавад дӯстон. Анамиқа роҳ мақсад любой камаш памаш любой чи метавонад гузашта калон мешавад, диҷа раҳ мешавад. Яктои дигар аз бар триза. сеюмги хона аз тори ҷои дарвоза мешавад дӯстон. тақсим анам хе ай мобайн мешавад, тақсим дарвоза мешавад бо раҳи калон шоҳроҳ. инҷо бошад як ҷои санузел, ванна, туалет дар як анам инҷа мешавад. нашод мусор и чизош ҳамаш мо видеора мемонем. инро ҳамаша тоза мекунам бародаро. инҷа зиндагӣ кардагӣ неста, мақсад зиндагӣ намекунам, ремонташ кардагӣ мондаган. як мошина поли шикатор дидем, дуюм мошина ҳеҷ кардагӣ нест. ҳамаша уборка мекунам, тоза мекунам, меоем поли хонаро тоза ҳак мебинем дӯстон. хоб мефармоем ба як мошина. хоб дӯстони азиз, як мошина ҳавлиро бинед дӯстон. ҳавлӣ ҳамвори хушрӯ аст. метавонед дар ана ҳамун угли хона як ҷои кухонӣ аловхона бардоред дӯстон, ё ки ягон хонаи дигар метавонед аз инҷо бардорем. спокойна ҳавлӣ калон аст дӯстони азиз. 8 сотиқ замин аст. хоб аввалан нархи ин хонаро мегем, нархи ана ҳамин хонаро мегем. 8 сотиқ замин, дуошона, 5 дар хона, бино 10 ба 11 аст дӯстон. 240 квадрат, хати подвалаш подвал аз бар аст дӯстони азиз. хоб об свет доимӣ, монолит, кирпичи сирх, светҳо ҳамаш гузарондагӣ, ягон камбудӣ надорад. ана ҳамин мобайни ду биноро мебинем. аз ана ҳаминҷо тақсим мешавад дарвоза, аз ана ҳамин тараф пушхати роҳ мешавад дӯстон. медароед рост даруни ҳавлӣ хона 8 сотиқ ана ҳамин ростаки ҳавлӣ ана ҳамин бино аст дӯстони азиз. нархи ин хона $65,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 981 02 53 02 ватсап. як номер дигар россия дӯстон +7 909 100 81 82 ватсап дар ана ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. маълумоти пурраро соҳиби мулкаш мегӯяд дӯстон. озир хонаи дигариша нишон метем, ушам дар ана ҳамин видео аст дӯстон. нархи инаш дӯстон нигоҳ кунед, аз аввалаш 6 сотиқ замин аст. дарвозаи ишам аз ана ҳамин мобайн тақсим мешавад дӯстони азиз. ҳамин падушкае ки бетони фундаменти мебинем дӯстон, чиста ранги ана ҳамун хона кардагиай. обши фундаментаи дӯстон 10 ба 11 аст. 3 дар хона, як вана, як туалет, як вана, як туалет, як кухни. инам ранги ана ҳамун бино кардагиай. тақсим ирам аз мобайн мешавад. дарвозаш аз ҳаминҷо, ҳавлиаш ана ҳамин ҳавлӣ 6 сотиқ аст аз инҷо. ду хонаи времянка дар ана ҳамун угл дорад. дӯстон инаш 6 сотиқ аст. ҳавлӣ ки биное ки сохтагӣ буд 8 сотиқ. ана ҳаминҷо дуто времянка хона дорад. метавонед ё кухниш кунед ё ки хитон мебинем дӯстони азиз. хоб нархи инаш дӯстон $35,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баро монда мешавад. номерҳои телефон 981 02 53 02 ватсап +7 909 100 81 82. ина времянка фундаменташ рост медоред ранги ҳам балкон дӯстони азиз. калидор, як хона, ду хона, се хона ки ҳаттош кухнӣ мешавад, ду хона. ина сари роҳ даст дӯстон. дарвозаишам метавонед аймиҷа кунед ё ин ки метавонед аз сари роҳ кунед дарвозаша дӯстони азиз. анамохе раҳ мешавад ба сӯи дигари хона. хоб раҳмати калон барои диққат.
дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Таксиё 3 сомон гуфтем ки дӯстони азиз аз ана ҳаминҷо то нуҳум, аз нуҳум то пеши хонара меоранд 3 сомон 5 сомон. Мактаби Чил дар наздикӣ аст, як мактаби дигар аст, номша намедонем, ду масҷид, ҳама чи ҳаст дӯстони азиз. 3 роҳ дорад ба сӯи хона, тарафи Аманал, ба тарафи баъди постам ҳаст, ба тарафи шаҳристонам, истихани шаҳристонам роҳ дорад дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон.